таваҷҷӯҳ намоед ба хабари соҳавӣ. Рӯзи 16 март бо ташаббуси шӯъбаи таҳқиқи Раёсати Вазорати Корҳои Дохилӣ дар вилояти Суғд баҳри такмили сифатнокии коргузории маъмурӣ дар мавзӯъҳои тартиби ягонаи фаъолияти амалияи маъмурӣ дар мақомоти корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва беҳтар намудани сифати санҷиши маводҳои пешбурди суръатнок ва таҳқиқи пешакии парвандаҳои ҷиноятӣ семинар-машварат баргузор гардид. Ба кормандони амалии мақомот фармону дастурамалҳои танзимкунандаи фаъолияти амалияи маъмурӣ, тартиб додани маводҳои маъмурӣ дар самти қоидаҳои ҳаракати роҳ, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, раванди ҳуҷҷатгузорӣ, муҳлати баррасӣ ва аз рӯи тобеият ирсол намудани протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, масъалаҳои вазъи ҳуқуқи ҷабрида ҳамчун иштирокчии ҳуқуқи мурофиавии маъмурӣ ва дигар муқаррароти санадҳои ҳуқуқиро фаҳмонданд. қобили қайд аст, ки фаъолияти амалияи маъмурӣ дар мақомоти корҳои дохилӣ яке аз самтҳои афзалиятноке маҳсуб меёбад, ки имконияти бештари коҳиш додани сатҳи ҷинояткорӣ то андозае ба ин самти фаъолият вобастагӣ дорад. ҷараёни семинар-машварат имкон дод, то ин ки кормандони мақомот мушкилоти дар амалия рӯбарӯшавандаро баррасӣ ва маълумоти заруриро дастрас намуда, дониши назариявии худро мустаҳкам намоянд.